рӯзе ҳазрати яъқуб алайҳиссалам дар хонааш нишаста буд ки ногаҳон азроил алайҳиссалам ба назди ӯ омад. ҳазрати яъқуб алайҳиссалам гуфт: эй бародар Азроил, оё барои гирифтани ҷони ман омадаӣ ё ин ки барои суҳбат кардан? Азроил бошад алайҳиссалам гуфт: барои суҳбат кардан омадам. пас ҳазрати яъқуб гуфт: эй Азроил, аз ту як хоҳиш дорам ки ҳар вақте ки барои ҷони маро гирифтан омаданӣ шудӣ, пас маро 3 маротиба хабардор кун. ҳазрати Азроил алайҳиссалам гуфт: эй Яъқуб, эй Яъқуб, ман розӣ ҳастам. ҳар он гоҳи ки барои ҷони туро гирифтан омадам, пас туро 3 маротиба огоҳӣ мекунам. аз байн чандин солҳо гузашт ва сину соли ҳазрати яъқуб алайҳиссалам ба пиронсолӣ расид. ва як рӯзи дигаре Азроил алайҳиссалам барои гирифтани ҷони ин ҳазрати яъқуб алайҳиссалам омад. Азроил гуфт: эй Яъқуб, барои гирифтани ҷони ту омадаям. ҳазрати яъқуб алайҳиссалам гуфт: эй бародар Азроил, ту ба ман ваъда дода будӣ ки пеш аз гирифтани ҷони ман маро 3 маротиба огоҳӣ мекунӣ. пас чаро огоҳиам накардаӣ? Азроил алайҳиссалам гуфт: эй Яъқуб, ман туро 3 маротиба огоҳӣ карда будам. яъқуб алайҳиссалам ҳайрон монду ва гуфт: чӣ гуна маро огоҳӣ кардаӣ, ай бародар Азроил? Азроил алайҳиссалам бошад гуфт: яъқуб, аввалин огоҳии ман ин буд ки мӯи сари ту сафед шуда буд, пас чаро хабардор нашуда будӣ? дуюмин огоҳии ман ин буд ки миёнат аз пиронсолӣ хам гашта буд, пас чаро омодагӣ нагирифтаӣ, ай Яъқуб? ва сеюмин огоҳии ман ин буд ки ҷисму тани ту заиф гашта буд ва нотавон шуда будӣ ту, пас чаро ҳушёр нагаштаӣ? ҳазрати яъқуб алайҳиссалам гуфт: пас Азроил, ту ҳақ ҳастӣ. пас аз ин ҳазрати Азроил алайҳиссалам ҷони ин ҳазрати яъқубро гирифт.